салом алейкум мардум. Бача бихезин ки рӯз шидестай. Афтоб омадеистай, шумо хубӣ. Инак афтаро патар-путр дад омагем ва чӯ пах вараку. Ҳама каса сӯзак хубак ҷамак гирдак кулулак риштакин. Баги чоштак яким ошаншон тумтума чӯча. Ош нагин дурӯғай пастаян кумин бародаро хонаи фурӯшидора марамат канали мо да муроҷиат кунем бораи шумо рафта бо нархи дили хуб беплай ба плай хизмат кардан мегирем. Бародарои мо пах вараку их катешчае ки мебинен гарени бад арзона бо нархи хели баги соҳибхона да пул дакура рӯ пару мошинбозори душанбе ҳама и хели просто замонавии бадай и хели хона да ягон ҷо дидаги нестен худ нарха мегум подписчико ба хотири хитонаи лайтай пайтай ҳамаш ба хотири хитонаги ҳам лайтат пайтай дисуси гап чак мекунен нархша нигоҳ кунен ки 465,000 сомона бачаи успед кунен. Бародаро ихли катежо ай 600 болоай далбой наворам дидагин ҳами размерура аввале и мағза чағзаби боварам ки ҷа туи пуяи савдоаи чияи чига пай намедонам нах 400 хати соҳибхона шапошапа гирифтем 400 ахир гуфт ки бародар намешава ба хотири подписчикои тай майли набо ягон чи дигаша мефурем бо шапошапа гирифтам 460 мешкам бачаҳои шав успектин занг бизанед нарх 460,000 савдо муомила дура дигар этаж мебурем апах варакои ма успект кинен саграи лағлақи баги багим чордар хона дура бачаҳои ча успект кинен бародаро занг бизанед айноми канали саграи лағлақи бо муомила савдо дура хоно почти 1000% ремонтош хате ҳама дар треза оригиналай бо и чизи чораш меистодай подписчико данонтон ҷон успект кинен ки дигар хели хона нест барои шумо 460,000 шкам нигоҳ кунен рӯ парои мошинбозори бачаҳои ча рӯ парои мошинбозор лавираи мошинай успект кинен ки хели ранги шамоли хонара мегирам. Бародаро апах варакои ма данонтон ҷон канали саграи лағлақида дастгирӣ кинен ами ҳама хизматакон барои шумо ами исме дам усме парам исме шапам барои шумо хонаи арзон мекунам данонтон ҷон номери соҳибхонара хича мемонам дар хидаш занг мезанед чӣ маълумоте ки дорем ай соҳибхона бо мепурсем инани 4 дар хонаи бародаро 4 дар хона ба ремонтҳои замонавиш инеҷа бания мания суса гап чакшай бо берунда алоҳида бания ва кухня ва ҳуҷҷатхона бо алоҳида берда дора бародаро успед кинен боқӣ дар панои алло бачаҳои ча лай пайта дастгирира сис намонед дигар боқӣ дар панои алло бошем.